бояд қайд намоем ки рақобатҳо дар нахустин мусобиқоти байналмилалӣ дар шаҳри панҷакен аз рӯи 5 вазн ба миён гузошта шудааст. 4 вазн миёни мардон ва 1 вазн миёни бонувон. ва мо инҷо ба рақобатҳои марҳилаи нимниҳои вазни то 78 килограмм таваҷҷӯҳ мекунем, ҷое ки Абубакр Боқиев, яке аз паҳлавонони шӯҳратёри кишвар аз сулолаи Боқиевҳо, бо як таки сафед ва рақиби ӯ Муҳаммад Шариф Наҷмиддинов, тоза қаҳрамони Тоҷикистон оид ба куштингирӣ барои роҳ ёфтан ба марҳилаи ниҳоӣ. миёни ҳам нерӯсанҷиро оғоз намуданд. ҳаракати аввалин аз ҷониби Наҷмиддинов буд. талошҳои Боқиев ҳам зиёд мешавад. фишоровариро зиёд мекунад Абубакр ва ҳаракати бисёр ҳам олиро Абубакр инҷо анҷом дод. як пойзанӣ аз пушти пои рақиб буд. барои касби имтиёз ҳам хело наздикӣ дошт ва довари дараҷаи байналмилалӣ аз Тоҷикистон Хусравшо Шоев ишора кард ки рақобатро идома диҳанд, зеро ки онҷо имтиёз набуд ва талошҳоро идома медиҳанд ҳам Абубакр ва ҳам Муҳаммад Шариф. барои Наҷмиддинов огоҳии аввалро нишон медиҳанд ва талошҳо акнун зиёдтар мешавад, чун Муҳаммад Шариф баъди огоҳиро ба қавле гирифтан тарзи гӯштин гирифтанро дигар мекунад ва хоҳ нохоҳ фишороварӣ ва ҳаракатҳо аз ҷониби ӯ зиёд мешавад. Абубакр Боқиев айни ҳол зери мураббигии мураббии шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон Фаррух Собиров ва Муҳаммад Шариф Наҷмиддинов бошад, зери роҳнамоии Рауф Ҳукуматов тамрин мекунанд. ҳаракатҳои навбатӣ ҳарду аз гиребони якдигар барои анҷом додани усулҳо хуб доштанд ва инҷо танҳо иҷроиши усул ва анамон ҳаракатҳо бояд анҷом дода шавад. Наҷмиддинов як талош кард, вале ҳаракати анҷом дода шуда натиҷаовар набуд барои ӯ.
ду чеҳрае ки аз ҳунару маҳорати якдигар хуб огаҳӣ доранд. Абубакр дар чемпионати Тоҷикистон оид ба куштингирӣ дар соли 2025 маҳз аз ана ҳамин марҳила аз Муҳаммадшариф шикаст хӯрда буд ва дигарбора акнун дар мусобиқоти байналмилалии панҷакент дар марҳилаи нимниҳоӣ дар баробари якдигар қарор гирифтанд ва талошҳои Абубакр барои ҷуброн кардан аз бохти қаблияш аст ва Муҳаммадшариф бошад мехоҳад ки анамон пешсафии худро дар баробари Абубакр идома диҳад. хуб аст, ҳаракатҳои Абубакр бисёр ҳам хуб анҷом меёбад, вале анамон нуқтаи ниҳоие ки ӯ мехоҳад имтиёз ба даст биёрад барояш даст намедиҳад. дақиқаи охири қувозмоӣ ва Муҳаммадшариф имтиёзи баданро ба даст меорад. пешсафӣ акнун бар суди Муҳаммадшариф аст. Абубакр дар дақиқаи охири қувозмоӣ имтиёзро аз даст медиҳад ва кор барояш бисёр мушкил мешавад. ҳарду бисёр хаста гардиданд ва инҷо ба наворҳои такрорӣ лаҳзаи Хусравшоев таваҷҷӯҳ мекунад. ба назар расид ки Наҷмиддинов аз ғайри қоида ҳаракат кард. доварони ин мусобиқот аниқтараш видеодоварон ҳаракати охирини Муҳаммадшарифро санҷида мебароянд ва ишора мешавад ки ҳама аз рӯи қоида аст ва рақобатро идома медиҳанд. сонияҳои поёнии вақт аст ва Абубакр ҳарчанд талош карда истодааст, вале дигар кор инҷо хотима меёбад. ҳамин тавр Муҳаммадшариф Наҷмиддинов дар ин қувозмоӣ ғолибиятро ба даст овард ва ба марҳилаи ниҳоӣ роҳ ёфт. Абубакр Боқиев бошад ба гирифтани медали биринҷӣ шарафёб мегардад.